баъзан вақт мешавад ки бадшансиҳои одамро ҳисобӣ асабӣ мекунад, аммо беҳтарин аксуламал дар ин гуна ҳолатҳо ин метавонад як лабханди инсон бошад. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоп. Дар ин барнома мо саҳнаҳоеро ба шумо нишон медиҳем ки дар он одамон ҳисобӣ бадшансӣ меоваранд, яъне ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш ба онҳо рух медиҳад. Дар ахири барнома бошад мо ба шумо лаҳзаҳои шигифтангез ва хандаовареро ба шумо пешкаш хоҳем кард. Барои ҳамин то охира видеоро тамошо кунед, дар канали мо обуна шавед, лайк бимонед, зангуларо фаромӯш накунед. Видеои имрӯза бениҳоят ҷолиб хоҳад буд ва мо бошад ролика сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред, баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. дар аввали видео мо ба шумо нишон медиҳем саҳнаеро ки дар он рӯбоҳеро мебинед ки кафшеро аз ин хона медуздад. ин ки барои чӣ дуздидани ин пойафзолро аз ин хона рӯбоҳ нақшабандӣ кардааст, инро бояд ҳайвоншиносон назари хешро бигӯянд ва бифаҳмонанд. дар видеои дуюм шумо мебинед ки бо вуҷуди бод ва шамоли сахт сармо ин духтар бо эҳсосоти зиёд дорад баромад карда истодааст. аммо дар ҳамин ҳол аз баҳр бо тавассути шамол моҳӣ мебиёяду дар сурати ва яъне дар чеҳраи ӯ мезанаду мегузорад. дар натиҷаи ин кор духтар дар замин меафтад. дар ҳақиқат ҳам ин як саҳнаест ки агар сабти камера намешуд, ӯро касе бовар намекард чӣ гуна метавонад ҳангоми шамол моҳие аз дарё баромада 5-6 метр дар дурӣ одамро бизанад, яъне бо ӯ бархурд кунад. инро аз тарафи дигар бингарӣ, видео дар ҳақиқат ҳам хандаовар аст. ҳангоме ки духтар баромад дораду бо ӯ моҳӣ бархурд мекунад, аммо ба худи ин духтар бошад чандон хандаовар набуд ин ҳодиса. фикру назариёти хешро дар комментария бинависед ва мо ролика идома медиҳем. дар намои навбатӣ духтареро мебинед ки барои канали ютубаш видео сохта истодааст, вале дар ҳамин замон заминларзаи сахте ба вуҷуд меояду барномаи ӯро ҳисобӣ вайрон месозад ва ба чеҳраи ӯ нигаред ки гӯё ки ӯ маскаи ҷокерро дар рӯяш кашида бошад. ин видео албатта хандаовар нест, аммо бениҳоят аҷибу шигифтангез аст. дар ин барномаи телевизионӣ яке аз кишварҳои арабӣ ин мард наметавонад посух ба саволи ин баррандаи барнома бидиҳад, хотири он ки ӯ аллакай кайҳо хобидааст. ин дигар чӣ гуна мумкин аст ки дар рафти барнома одам хобаш бибарад ва аз ҷояш наҷумида истад. дар ин пахши зиндаи телевизионӣ ин духтар мехоҳад ки тариқи прямои эфир, яъне пахши зинда, мӯи баланду дарозашро калта кунад, дар прямои эфир албатта. ҳама ин видеоро медонест ки ҳаяҷонангез ва бениҳоят эҳсосотӣ хоҳад буд, аммо ҳеҷ кас бовар намекард ки дар поёни ин барнома ин саҳна иттифоқ уфтад. ин ки ин духтар дар ин барнома яке аз шарҳҳои ин барномаро иҷро кард, мӯи дарозашро бибурид, аз эҳсосоти зиёд ва ғами зиёд натавонист худро ба даст гиряду ва беҳуш мешавад. дар видеои навбатӣ ин гузоришгарро мебинед ки замоне ки пахши зинда барномаро ба навор мегирифтанд дар барномаи телевизионӣ, марде аз роҳ мерасаду ба ӯ мегӯяд ки бонки рӯпарӯяшонро дуздон дуздӣ карда истодаанд ва хабарнигор ҳам бошад сюжети барномаашро фавран тағйир медиҳаду дар бораи ҳамон банк ва дуздӣ хабар медиҳад, яъне барномаашро иваз карда дар бораи банк нашр менамояд. ҳамаи ин бошад албатта дар пахши мустақим шуда гузашт. ба фикри ман он дуздони бетақдир гумонашро ҳатто намекарданд ки ба таври фаврӣ мавриди таваҷҷӯҳи миллионҳо нафари аҳолиашон шаванд. Oh, that's the robber. This is live TV, folks. That's the robber just went by, according to the bank employee. So I gotta go here and call 9. аммо як саҳнаи аҷиберо мо дар ин ҷо ҳозир мебинем ки ҳаққалан моро ҳайрон мекунад. ин мардеро ки мебинем мошинчаашро дар ҳаёт, яъне дар ҳавлии хонааш мегузараду меравад, вале ба якборагӣ аз куҷое набошад ту ба роҳ мерасаду омада ӯро бархурд мекунад ва ин мошин бошад дар ҳаракат медарояд. он чизе ки пас аз ин иттифоқ меофтад дар ин давоми видео тамошо кунед. дар ин ҷо мо як духтур, яъне пизишкеро мебинем ки мехоҳад бо ҳамкораш шӯхӣ кунад ва он дасткаш, яъне ҳам перчаткаҳои резиние ки доранд ва мисли рогатка дар ёд дошта бошед, агар мехост ба ӯ бизанад, аммо баръакс мешаваду он резинка, яъне ҳамон дасткаши резинӣ ба чеҳраи худаш мезанад ва мебинад ки касе ба ӯ назар надорад, гӯё ки ҳеҷ гап нашуда бошад, дасткаши резиниро мепартояд. аммо ин бечора ҳатто тасаввур намекард ки ӯ сабти камера шуд ва мавриди масхара ва тамасхуру хандаи миллионҳо нафар дар интернет гашт.
дар навори навбатӣ мо мебинем ки ҷавонон мехоҳанд як шишаи бузург яъне оинаи калонро дохили лифт кунанд, аммо шиша дар он ба хубӣ ҷо намешаваду лифт бошад дар ҳаракат медорад, дарҳояш маҳкам мешавад. Шумо ҳатто тасаввур карда метавонед ки дар поёни ин кор чӣ иттифоқ уфтодааст. Видеоро дар пауза гузошта дар комментария нависед назариёти худро, баъдан видеоро тамошо кунед. баъзеҳо мегӯянд ки шӯхӣ кардан бо ҳайвонот, махсусан бо маймуни шимпанзе кори хубе нест. дар ин ҷо хуб мебинем ки ин ҳайвони шимпанзе мустақиман ба ин зан ҳамла мекунад ки ин зан ҳатто тасаввурашро намекард ва интизор ҳам набуд. аммо уштурҳо бошад ба маротиб хатарноктар аз маймунҳо мебошанд. аз чӣ сабаб ҳозир хоҳед дид. дар ин ҷо хуб мебинем ки хабарнигоре ба чанги дандонҳои шутури бузург меафтад ва рӯзаш бошад ҳисобӣ сиёҳ мешавад. агар гӯем ки чаро, пас худатон тасаввур кунед ки як шутури бузург аз мӯи сарат бигазад вақте ки мӯи сари дароз дорӣ. ба гумонам ин хеле дарднок хоҳад буд. Other livestock owners. Dude, get it out. аммо дар навори навбатӣ бошад ин хабарнигоре ки видео нашр дошт, ин динозаври сунъӣ аз роҳ мерасаду бо овоз яъне садои баландаш ин хабарнигор яъне рӯзноманигорро ҳисобӣ сахт метарсонад. In orbit. дар яке аз барномаҳои истироҳатӣ ва фароғатӣ барандаи ин телевизионӣ яъне барандаи ин бозӣ мехоҳад ки аз дохили ин сурох бигузарад, аммо мутаассифона дар он ҷо рус мемонад, ҳатто бо кӯмаки дигарон ба як азобе аз он ҷо мебарояд ва худро халос мекунад. албатта ки ин тибқи нақшаи ӯ набуд ва шоу бошад каме аз нақша берун шуд, аммо ба ҳама ин нигоҳ накарда ин барномаи онҳо бениҳоят ҷолиб гузашт. магар ҳамин тавр нест як марди бузург ва ба овуррӯ бо ин мавриди масхара ва хандаи ҳазорҳо бинанда ҳам дар шабакаҳои телевизионӣ ва ҳам дар шабакаҳои интернетӣ шуд. дар ин ҷо мо як марди туристеро мебинем ки дар дохили мошин пахши мустақим мекард ва ногаҳон аз ҳамин минтақаҳо, яъне дар Африка метавонед ки ҳайвонот озод мегарданд, боғҳои ваҳшӣ ном доранд. як палангчае ба дохили мошини ӯ медарояд ва як палангчаи дигар боз дар болои капоти мошинаш баланд мешаваду меистад. дар навори навбатӣ мо дар ҳангоми бозии футбол мебинем ки квадрокоптере дар парвоз меояд дар болои ҳамин бозикунандагон, вале мутаассифона ба яке аз тамошобинони ҳамин бозӣ ин квадрокоптер ба ӯ писанд намеояд ва ба тарафи ин квадрокоптер чизе партофт мекунад ва ин парранда бошад сукут мекунад. дар ин ҷо мо навореро хоҳем дид ки марди дучархасаворро як паррандаи чандин вақт таъқиб мекунад то ки ба ӯ ҳамла кунад ва чанд маротиба ҳамла ҳам мекунад. эҳтимол меравад ки кӯлоҳе ки ин мард дар сараш дошт таваҷҷӯҳи ин паррандаро ба худ ҷалб карда буд ва ба назари ӯ кадом паррандае монанд буд. дар ин ҷо бошад дар яке аз барномаҳо ин барранда аз ин варзишгар интервю гирифта истодааст ки дар қафои он бошад як варзишгари дигар ҳангоми давидан ба замин меафтад. хабарнигор худро тавре вонамуд мекунад ки ин вақт ягон иттифоқе науфтода бошад, гӯё ки ҳеҷ гап нашудааст. ба оне нигоҳ накарда ки ин барранда ба кори худаш машғул буд ва хост корашро тез тамом кунад, аммо ҳисси ҳамдардӣ ба одамон ба нисбати ҷабрдидагон ин кори баде нест. ин навори навбатӣ бошад як пахши мустақими телевизионӣ мебошад. ҳангоме ки барранда барномаро гап мезад ва пеш мебурд, дар рақиби ӯ як фақире дар дохили партовгоҳ чизеро меков ва мутаассифона ба шакли хандаовар ба дохили он фурӯ рафт. духтари навбатере ки ҳозир шумо дида истодаед дар ин барномаи телевизионӣ иштирок карда буд ба хотири оне ки зебогии хосе дошт, аммо гаронанда яъне баррандаи ин барнома бояд контроли худро ҳифз мекард ва ба ӯ дастарозӣ намекард. ба оне нигоҳ накарда ки бо ин ҳаракаташ ин мард бо духтар беэҳтиромӣ мекунад, вале дар охир аксу амали ин меҳмон яъне ҳамаин духтар бар зидди ин писар як лабханд буд. аммо дар ин барнома яъне дар видеои охирон мо ба шумо нишон медиҳем ҳамон хадамоти ресторанро ки меҳмононашро ва мизоҷонашро ҳисобӣ метарсонад. ин ҳамгӯям як намуди пранк ва рекламаи ресторан ба ҳисоб меравад, аммо агар дар ҷои ин ду нафар ягон шахси дигар асабӣ мешуданд, ягон ҳодисаи аниқ рух медод. масалан, агар ин гуна шӯхиро дар тоҷикистон яъне ин гуна пранкро дар тоҷикистон кунанд, бо ин ду нафар чӣ мешуд? метавонед фикру ақидаҳоятон дар комментария бинависед.